Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки сабъатун юзиллуҳум аллоҳу фи зиллиҳи явма ла зилла илла зиллуҳ. Тан ҳафт гурӯҳ мардуме ҳастанд, ки Худованд дар рӯзи қиёмат, ки ғайр аз сояи арш, ғайр аз сояи раҳмат дигар сояе нест, ин мардума аз ранҷи азоби қиёмат халос мекунад ва дар сояи арш ё ин ки дар сояи раҳматаш ҷо мекунад. Инҳо кӣ ҳастанд? Якумаш ал-имому ал-одил. Якумаш имоме ки одил бошад, пешво, сардору калонтаре ки адолат дошта бошад, яъне дар ҷамъияташ, дар қавмаш, дар зердастош хиёнат надошта бошад, хизматгор бошад, яъне ки адолаташ ҷорӣ бошад. Ин гурӯҳ, яъне сардору имому аҳли илма, Худованд дар рӯзи қиёмат аз ранҷи азоби қиёмат халос мекардай ва дар сояи аршу сояи раҳмати худаш ҷо мекардай. Дуюмаш ва шобун нашаа фи ибодати раббиҳ, ҷавоне ки лаҳзаҳои ҷавониша дар ибодату бандагӣ Худо гузарондааст, ҷавоне ки аз ҷавонӣ ибодату бандагӣ Худо кардааст, яъне дар бандагии Худо нашъанамо ёфтааст, тарбият ёфтааст, зиндагӣ кардааст, ҳаракат кардааст. Ҷавониша мисли гули зебо бар ин, яъне дар тоату бандагии Худо гузарондааст. Ин ҷавонам Худованд дар рӯзи қиёмат дар сояи раҳматаш ҷо мекардае. Дигараш ва раҷулун қалбуҳу муаллақун фил масоҷид, ҷавоне, шахсияте ки, ҷавонмарде ки дилбастагӣ ба масҷид дорад, шахсияте ки яъне дар масҷид ибодат кардан, дар масҷид нишастан, дар масҷид яъне зикр гуфтана дӯст медорад, шахсияте ки ҳаракат мекунад пеш аз мардум масҷид биёяд, шахсияте ки аз масҷид дурӣ барош бисёр баду сахт аст. Имрӯз як бародари бузургвормон 2 рӯз набуданд дар ҷамъияти мо, омад, хеле ғамгинӣ ва нороҳатӣ кард, гӯ як ҷо кор рафтам, 2 рӯз аз ҷамоат, аз масҷид дур шудам. Яъне шахсияте ки дурии масҷид барош сахт аст, шахсияте ки дилбастагӣ ба масҷид дорад, ин шахсиятам Худованд дар рӯзи қиёмат дар сояи раҳматаш ҷо мекардае. Ва дигараш ва раҷулани таҳабба филлаҳи иҷтамаа алайҳи ва тафаррақа алайҳ, ду дӯст, ду рафиқе ки ба хотири Худо ҳамдигарро дӯст медоранд, ба хотири Худо як ҷоя гаштгар мекунанд, ҳамнишинӣ мекунанд ва ба хотири Худо аз ҳамдигар ҷудо мешаванд ва дурӣ мекунанд. Ин ду шахсият, яъне ду дӯсте ки ба хотири Худо ҳамдигарро дӯст медоранд, яъне байни онҳо ягон муомила ва муносибати дунявӣ нест, касбу кори дунявӣ нест, фақат дӯстӣ ва муҳаббатшу ба хотири Худо аст. Ин ду шахсиятам Худованд дар рӯзи қиёмат дар сояи аршаш ҷо мекардае. Ва дигараш ва раҷулун талабатҳу имраатун зату мансибин ва ҷамалин фақола инни ахофу ллоҳ. Шояд ин ҷумлаша мо гуфта будем. Як ҷавонмарде, як ҷавоне ки як зани дорандаи зебо ӯра талабш мекунад, даъватш мекунад, мега биё ба ман зино ку, биё ба ман бирас, биё мана тамошо ку. Ин ҷавон ба сӯи худаш мега ки ман аз Худо метарсам, яъне аз тарси Худора ба сӯи он зан майл намекунад, нигоҳ намекунад, ҳаракат намекунад. Ин шахсиятам Худованд дар сояи арш ҷо мекардае. Ва раҷулун тасаддақа бисадақатин фаахфоҳа ҳатто ла таълама шимолуҳу ма тунфиқу яминуҳ. Дигар шахсияте ки садақаи ноошкор мекунад, садақаи пинҳонӣ. Ҳатто ҷаноб пайғамбар як мисоли зебое оварданд, гуфтанд ба дасти росташ медиҳа, ҳатто дасти чапаш намефаҳмад. Мутаассифона имрӯз баъзе бародарҳои мо як каса ёрдам кард, ё закоташ дод, ё дастгириш кард, дар ҳама меравад, дига эълон мекунад, дар ҳама овоза мекунад. 10 сол пас ҳам боша мега фалониро ман пул дода будум, ёрдамаш карда будум, яъне савоби амалша бекор мекунад. Пайғамбари бузургвор гуфтанд шахсияте ки ба дасти росташ садақа кард, ҳатто дасти чапаш нафаҳмид. Ин ҷумла мардумам, яъне шахсияти садақаи ноошкор карда, инам Худованд дар сояи арш ҷо мекардае. Дигараш пайғамбари бузургвор гуфтанд ки ва раҷулун закараллоҳа холиян фафозат айноҳу. Гуфтанд шахсияте ки Худоро дар ҳолати танҳоиш ёд мекунад, зикр мега, аз зикр ёди Худо, аз муҳаббату дӯстии Худо ё ин ки аз тарси Худо обҳои дидаш равон мешаванд, гиря мекунад, яъне ки қатраҳои оби дидаш аз тарси Худо мерезанд. Ин шахсиятам Худованд дар рӯзи қиёмат дар сояи арш ҷо мекард. Яъне ки ҳар ҳатто дар ривояти дигар ҷаноб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки ҳар шахсияте ки агар як бор аз тарси Худо ё инки ба хотири Худо оби дида резонда боша, ҳаргиз ӯ шахсият оташи дӯзах намесӯзонад. Яъне ки қатраи оби дидаи ӯ оташи дӯзахро хомӯш мекунад. Ин буданд, бародарони азиз, он ҳафт гурӯҳе ки мо гуфтем ки Худованд дар рӯзи қиёмат аз азоби қиёмат халос мекунад ва дар сояи арш ҷо мекунад.